ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштаҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашно мекунем. заминҳои арзон ҳастанд ва квартираҳои фурӯши аз шаҳри Душанбе ва хонаҳои тайёрии заминӣ, ки аз 70 000 сомонӣ сар мешаванд. дӯстони азиз, хоб видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ ёки квартира, замин ёки мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонем ки дар номарои имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видео оянда реклама мегузорем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонию 90 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошем, видеонавори моро дар имо WhatsApp то поделиса кунем. мо бошад навора сар мекунем, рафтем. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ аст, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар посёлкаи Навда қарор дорад, дар дачаҳо. дача, дӯстони азиз, хоб обши 5 сотиқ замине, ки 4 дар хона кардаги тайёра, обсвер дорад, ошхона, ҳамом, дар дарнуш, якта калидорча. хона проекти замоновӣ кардаги, ки фақат рангу бориш мода, яъне ки шикатур кардаги аст, монтаж кардаги аст, дар тиреза часпондагиай, болош ҳама маҳкам. фақат аму як мисол ранг мезанем, агар фора абой мекунем, медарем зиндаги мекунем 100%. дар инҷа обсвер дорад, ки ҷои нағз бошад. дӯстони азиз, фурӯхта бошад бо нархи $20,000, ки бо савдои хубам бошад, кадоми харидори аниқ бошад. рақамҳои Тоҷикистоншон аст ва рақамҳои Россияшон имо WhatsApp доранд. кадом метавонед, агар харидор бошен, метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. дӯстони азиз, бо арзон ва муомилаи хубам мекунем, мега марҳамат, занг занем. мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. дуюм эълони имрӯзаи мо, дӯстони азиз, посёлкаи фурӯшае, ки дар шаҳри Душанбе, дар 33 микрорайон рӯпарӯи гӯштфурӯша. дӯстони азиз, хоб 60 квадрати метр, дӯстони азиз, ҷои барои мағоза, магазин, чизе ки мекунен, офис мешавад, дар дуюм ошона қарор дорад. дар нӯ шукатур кардаги аст, тайёра, яъне ки фақат рангу бор мекунен. фурӯхта мешавад бо нархи 684 000 сомонӣ, ки бо савдо мешавад. 68 квадрати метр, бо дар якум ошинаш бояд тайга помешени аст, дӯстони азиз, ки ишам шукатур кардаги аст. 120 квадрата, ки дӯстони азиз, инам фақат шукатури тайёра, фақат рангу бошад, дигаршам мекунен. инҷара чизе ки мекунен ҳуҷҷатош 100% аст, ҷои точка изоре фақат барои бизнес, яъне ки любой чи кадам мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 1 728 000 сомонӣ демгинаш, яъне ки якум этажаш 120 квадрати метр. вариантҳои алишам дорад, бо мошинам алиш мешавад, якумгинашам ҳамин хел вариантҳо дорад. чӣ варианти дорен? вариантҳои худтон дар ҳамин рақамҳошон пешниҳод кунен. балобоид мошинам алиш мешавад, дӯстони азиз, ва арзонам мекунанд. метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшии навбатии мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар деҳаи Леххос гуфтагӣ аст, назди бозори нав мешавад. дӯстони азиз, ки ҷош ҷои беҳтарин аст. обшим 8 сотиқ замин дорад, ки ду дар хона кардагӣ, якта калидор, дар дарош, ки хона беҳтара ремонт кардагӣ аст, ки хона навсохта. дар инҷа обсвер дорад, отдельна ошхона, ҳамом шама аст, ки нархи хона бо маслиҳат фурӯхта мешавад. срочна сум дар кора, мега арзон метиҳем. рақамҳошон дар поёни видео аст, метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирем. дӯстони азиз, лайкотона дареқ надорен. агар шумо манқали хонаи фурӯшӣ дошта бошен, метавонед ки дар номарои имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. чӣ хона ки дареқ кора ба шумо дар комментария нависед, мемонем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пеши циркда қарор дорад, ки яъне ки бари Агранисбонк мешавад. хоб якхонага квартира аст, ки дар чорум ошона қарор дорад, ки доми 5 этажа аст. дӯстони азиз, 40 квадрат метр дарунуш, обсвер дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамон, балкон, термикс, ҳамин хел чизҳо аст, ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ки ремонтиш нормал барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. срочна сум дар кора, мега барои хотир мефурӯшем. дар наздикиш мактаб, мағоза, масҷид, ҳамин хел чизҳо ҳаст. тагшда домда магазинои супермаркет, ҳамин хел чизҳо ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 286 000 сомонӣ, ки бо савдои хубам мешавад. рақамҳошон дар поёни видео ҳастанд, метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирем.
мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар ҷамоати Саади Шерозӣ, Чил, яъне ки аз дачаҳои канал болотар гуфтагӣ ҳастай. хоб обшим 7 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ дорад, якта калиддор ҳаммом, ошхона дар бари хона ҳастай. Хона коробка ҳастай, фақат дару треза мондага шикатур кардагӣ ҳастай, монтаж дорад. гирди хона полни хоб маҳкам ҳастай. дар инҷа об светам ҳастай ки фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад, муомилаи хуб дорад. вариантҳои алишам ҳастай бо квартира. агар квартира дошта бошед ай ҳисори ай душанбе, ҳамин хел вариантҳои алишам ҳастай ки болоиш масалан маслиҳат мекунем, гуфтага пул метиҳем. рақамошон дар поёни видео ҳастай. дӯстони азиз, кадомтон агар дар кор бошад, метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ бардорини азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ҳамин территорияи шаҳр қарор дорад ки аниқтар маълумотша ба мо нагуфтиянд. узри зиёд ки аз мо вобаста надорад, аз фурӯшанда ҳамин хел пешниҳод шудагӣ. хоб духонага квартира ҳастай ки дар 4 ошона қарор дорад. 35 квадрати метрай, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термикс, ҳамин хел чизо ҳастай ки хона бо ҳамаи шароито муҳайё ҳастай ки срочна пул дар кор гуфтага. маълумоти бештарша ба телефон мефаҳмонем гуфтага соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ ки бо муомила мекунем гуфтага. кадоми харидори аниқ бошад арзон мекунем. квартира мега ҳуҷҷатҳош 100% тайёра бе ягон камбуда оформид када ва арзон када метиҳем гуфтагиай. рақамошон дар поёни видео метавонем муроҷиат кунем ва маълумоти 100% аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлиги дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Конибодом, дар 20 микрорайон гуфтагие ки 6 сотиқ замине ки фундаментам рехтагӣ ҳастай. дар инҷа гирдваранда уже одамо зиндагӣ карданд. а як тараф барои хона кардан 100% хоҳед ягон хона ягон чизгар мекунед. заминаш ҳамвор ҳастай ки фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. обшим 6 сотиқ заминай. марҳамат дӯстони азиз, кадомтон агар ин территория дар кор бошад аз ноҳияи Конибодом 20 микрорайон, метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки кадомтон агар дар канали мо обуна нашуда бошед, обуна шавед ва лайкотона гузорен. чӣ хонаи замини квартира дар шумо дар кор нависед. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем кофта ёфта ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ ҳаста дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 32 микрорайон қарор дорад, яъне ки райони Саади Шерозӣ мешавад. пушти ошхонаи ҳамадонӣ гуфтага дӯстони азиз. як хонага квартира ҳаста ки дар якум ошона қарор дорад. 26 квадрати метрай, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, холодильник, мошина ҷомашӯӣ, кондитсионер, термикс, ҳамин хел чизо ҳастай. отопление, оби гарм, хунук ҳамаш ҳастай. балконам дорад дӯстони азиз. хона бо ҳама шароитои зиндагӣ таъмин ҳастай. ремонтам ремонти нағз дӯстони азиз, яъне ки баромадаш лестница, яъне ки лифт надорад, срочна фурӯхта мешавад бо нархи 225 000 сомонӣ ки бо арзон ҳам мешавад. ба пеши ҳамин дом маршруткаи 10 19 2 27 47 7 1 мегзара гуфтагиае. рақамошон дар поёни видео ҳаста дӯстони азиз, метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки лайкотона занед. чӣ хонае ки дар кор албатта мемонем, дастгириятон сӯз шидага бардони азиз, лайкотона монед. мегзарем ба наҳум замини фурӯшӣ. наҳум замини фурӯшӣ ҳаста дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи хати роҳ гуфтага дӯстони азиз. ҳамин хел маълумот, яъне ки территорияи районошта. хоб 4 сотиқ замин дорад ки гирдаш полни ход маҳкам ҳастай. обсвет дар инҷа ҳастай. хоб яду проекти фундаментал ҳаста дӯстони азиз ки бо як камаз дигам санг дорад ки агар ки хоҳед хона мекунед ё ки ягон чизгар срочна пул дар кор гуфтага ба ҳамин хотир мефурӯшем. нархаш 80 000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад дӯстони азиз. битонош рехтагӣ. рақамошон дар поёни видео ҳастай. агар кадомтон агар дар кор бошад бо арзонам мекунем гуфтагия ва дарӯза ҳамаш часпондагиата. ин ҷада обсвет ҳастай, лаби роҳ да харид доштае. марҳамат, дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирем.
мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. хуб, даҳум квартираи фурӯшӣ аст бардони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе дар 33 микрорайон ки пеши бозори ҷалҷам мешавад. ҳамин хел маълумот гуфтагӣ ҳастанд. хуб, якхонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад. 24 квадратни метр обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термикс, ҳамин хел чизо дорад ки хона средни ремонт дорад барои зиндаги кардан 100% мешавад. доми кирпични советӣ аст ки мустаҳкама. дар инҷа мағоза, мактаб, ҳама чизои лозимӣ ҳаст дар наздикиш. хуб, фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ ки бо аз пешам муомила дорад ва вариантҳои алишам ҳаст ки метавонед вариантҳои худтона дар рақамҳошон пешниҳод кунед. марҳамат. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. 11-ум хонаи фурӯшӣ назди ҳаволиги дӯстони азиз инам дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. дар деҳаи Сангпур гуфтага бардони азиз. обшим 5 сотиқ замина ки 4 дар хона андохтаги хона коробка ҳастай. сохтмонаш нопраст дӯстони азиз. як ҳамаз дига санг, як ҳамаз дига шебен, ҳамин хел чизо ҳам ҳастай ки дар инҷа обсвет проекти ошхона ҳамомшам ҳастай дар даруш ва газхона ҳам мега рехтаген бо як чанд дига фундаментшам рехтагие. фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди хона. кадомтон агар дӯстони ягон маълумотш ба шумо фаҳмо набошад рақамҳошон дар поини видео ҳаста, метавонед маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба 12-ум хонаи фурӯшӣ. 12-ум хонаи фурӯшӣ назди ҳаволиги дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлолда қарор дорад ҳамин хона. обшим 6 сотиқ замин аст ки 4 дар хона андохтагӣ аст. хона коробка аст, ошхона, ҳаммом, ҳамин хел дар даруни хона кардага якта калидор ҳам дорад дӯстони азиз. обсвет дар инҷа аст. хона полни худ гирди ванаш бо семиблокати маҳкам кардагиам ки хонаам бо семиблок бардошта шудааст. болош як нимкола пӯшондагӣ аст. фақат рангу бору шикатур ҳамин хел корро мекунед дӯстони азиз. медонед зиндагӣ мекунед. ҷош ҷои нағз мега обсвет дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дӯстони азиз дар назди хона. агар ба шумо ягон маълумот фаҳмо набошад, агар ки ягон маълумот хоҳед фаҳмидан, дар ҳамин рақамҳошон занг зада метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки лайкотона монед, видеонавори моро дар имотон падилса кунед. мегзарем ба 13-ум хонаи фурӯшӣ. 13-ум хонаи фурӯшӣ назди ҳаволиги дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Фархор. узри зиёд аз кадом ҷамоат маҳаллаша нагуфтиянд, вобаста аз фурӯшанда ҳаст. хуб, 8 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона андохтагӣ тайёр аст. якта калидор, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳамаш қоидавӣ кардагӣ аст. кухниам дар даруни хона ҳаст дӯстони азиз. хона гирди ванаш полни худ маҳкам аст. обсвет бе проблема дӯстони азиз. дарахтони мевадиҳандаам дорад. рӯи ҳавлӣ як тарафаш сиёшка кардагӣ аст. бо дар поёншам ҳоҷатхона ва яктага аловхона, дегдонхона, ҳамин хел чизо ҳам дорад дӯстони азиз. давроза задагӣ аст. ҳоҷатҳош 100%. даруни хона 5 ба 3, 4 ба 3 намхали калон нагуфтагӣ аст соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди хона. кадомтон агар ягон маълумот фаҳмо набошад рақамҳошон дар поини видео метавонед дигар маълумотша гиред дӯстони азиз. ин буд 13 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.